Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Домти Ҷей. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 11 июни соли 2021 мебошад. 1000 рубл 157 сомонӣ курс боло рафтестай ва $100 1131 сомонию 90 дирам 10 дирам поён фуромадай. Дар имрӯзанавормон 14 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд. Аз Душанбе, Хуҷанд, Бухтар ва ғайра аз 78 000 сомонӣ нархҳо сар мешаванд. Барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. Дӯстони азиз, агар шумо хонатона дар эълон монданӣ бошед, дар ҳамин рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. Агар хона кофтеста бошед ё ки ягон савол доред, дар комментария нависед чӣ хона ё ки чӣ хали савол шумода интереснее. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ аз ноҳияи Ёвон мешавад. Се хонага квартира бо масоҳати 89 метри квадратӣ дар сеюм ошонаи бинои советӣ ҷойгир аст. Коробкаи холӣ несте, камтарак ремонт дорад ва нархаш 78 000 сомонӣ мебошад. Бо арзонам мешавад. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода. Як хонага квартира бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар дуюм ошонаи бинои навастройка ҷойгир аст. Ремонти нав дорад. Люкс медрои зиндагӣ мекунӣ. Дар наздикиш бозорча, садик, мактаб, заправка беҳад ҷои хуб мебошад. Нархаш 195 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 112 микрорайонда. Аз роҳи Калон 500 метр дур мебошад. Пиёда 5 минут то роҳи Калона. Доми сеэтажа навастройка. Хона дар дуюм ошонаш ҷойгир аст. Об, свет, канализатсия шаҳрӣ. Ремонт дорад. Медарои зиндагӣ мекунӣ. ҳуҷҷатҳош 100%. Техпаспорт дорад. Як хонага бо масоҳати 28 метри квадратия. Нархаш 100 000 сомонӣ. Касе надонад 112 микрорайон дар куҷояд? Ин территория пешай Зарафшон мебошад. Яъне ки баъди Зарафшон роҳи Душанбе Ҳисор сар мешавад. Пешай Зарафшон 112 микрорайонай. Территория беҳад хуб мебошад. Ободай, якчандта садик, мактаб дорад, масҷиди Мехкалон дорад, кутобхонаи Олим, Нур ва супермаркети Бияк дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. Як хонага квартира бо масоҳати 25 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои советӣ ҷойгир аст. Хона бе ремонтай ва қарор аст дар кӯчаи Сирдаринский, доми 33, ориентир парламент мега соҳибаш. хоҳиш мекунад ки фақат харидорҳои серьёзӣ занг зананд. Нархаш 115 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. Як хонага квартира бо масоҳати 35 метри квадратӣ дар сеюм ошонаи бинои советӣ ҷойгир аст ва қарор аст дар 12 микрорайон шаҳри Хуҷанд. Хона ҳамагӣ 2 минут роҳай то остановкаи 12 микрорайона. Ҳама чиз дар наздикишай мактаб, садик, бозорча, магазин бо об ва светам ягон проблема нест. ҳамсояҳошам одамои хубай. Нархаш 180 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. Як хонага квартира бо масоҳати 33 метри квадратӣ дар дуюм ошонаи бинои навастройка ҷойгир аст. хона ремонти нав дорад. Барои зиндагӣ тайёрай. Нархаш 148 000 сомонӣ мебошад ва қарор аст дар поёни Корвон.
поёни корвон дар ҷа маънои ҳавае дорад, ки баъди даҳум дарвоза як 3 километр поёнтар меравад, баъд территорияи ҳамин хона мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар як хонага квартира бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар 8-ум ошонаи бинои навастройка ҷойгир аст. хона 40% ремонтуш буд шудагиай, ҳамаи материалош ҳастай. соҳибуш мега нархаш 150 000 сомонӣ мебошад ва қарор аст дар Тец, шаҳри Бухтар. аз 14-ум микрорайони шаҳри Бухтар хоҳиш кардан. Марҳамат, ду хонага квартира бо масоҳати 48 метри квадратӣ дар 7-ум ошонаи бинои навастройка ҷойгир аст. бо тамоми шароитҳояш худи бино дорои лифт мебошад. лифташ 100% кор мекунад. нархаш 185 000 сомонӣ. қарор аст дар 14-ум микрорайони шаҳри Бухтар. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе як хонага бо масоҳати 27 метри квадратӣ дар 2-ум ошонаи бинои навастройка. худи бино аз 3 ошона иборат аст бо ремонтай ва бошизу чораашай. дар наздикии мактаби 99 қарор аст. нархаш 215 000 сомонӣ. ҷойгир аст дар тарафҳои мардум. ҳавли фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати Чоряккурон, деҳаи Армуғон. 3 хонаи 6 ба 3 мебошад. 2 тояш таъмир дорад бо верандааш, як таи дигааш коробкаяй. нархи хона 150 000 сомонӣ мебошад. бо савдо мешавад. аз бозори Зарафшон 2 километр дур мебошад. свет доимӣ, обаш соатқатӣ, 3 сотиқ заминай. ва соҳибуш иҷода қайд мекунад, ки хона теппаҳода нест, лаби роҳи мошингардай. рақамош дар рӯи экранай. имо ватсап дора. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, Чаманзори 2, 6 сотиқ замин, 2 этажа ҳавлӣ мебошад. 5 дар хона дорад. кухни, баняш дар дарунаш бо битонои баракош рехтагиай. ҳама хонаҳо ламинат дорад, кафел дорад гирдиванаш. дарвозаи маҳкамаи ҳавлӣ бо дар чердакаш 500 литра кушка дорад. нархаш 220 000 сомонӣ. бо харидори конкретни бошад, арзон мекунанд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, 104-ум микрорайонда 5 этажа панелни дом мебошад. дар 1-ум ошонаш ҷойгир аст. 2 хонага квартира бо масоҳати 42 метри квадратӣ. ремонти миёна дорад. нархаш $32,000 бо маслиҳат карда мешавад. ҳавли фурӯшӣ дар ноҳияи Восе, кӯчаи Умари Ҳаём, 4 сотиқ замин мебошад. як хонаи 7 ба 3, як хонаи 6 ба 3 ва як меҳмонхонаи 9 ба 3. обши 3 дар хонаяй. кати беруна дорад, як кати даруна, як подвал, об, свет ҳамавақта ҳастай. медарои зиндагӣ мекунӣ. нархаш 250 000 сомонӣ. баня, ҳоҷатхона ҳаст. ҳавли фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, кӯчаи Ободкорон.
хонаи 162, 6 сотиқ замин, 5 дар хона, 3 то подвал, дару тирезаҳои веранд пластикӣ туркӣ мебошад, дарахтони мевадиҳанда, чойлоби 3 намуд ангур, обу барқ доимӣ, канализатсияи шаҳрӣ. ҳуҷҷат 100%, нархаш $65,000 сомонӣ ва рубл дар рӯи экранай. рақамҳои соҳибшам дар рӯи экранай имо доранд. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза навормон. агар навор ба шумо писанд ояд, ҳатман дастгириро фаромӯш накунед ва ягон саволам бошад марҳамат дар комментария нависед. То боздид, барори кор шуда.